ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза якчанд мошини фурӯшӣ ва хона дорем. Навора боди хат охира тамошо кунем дӯстон. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва шахсое ки мошини фурӯшии замин, хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон миннат дорем дӯстон ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 150 сомони тоҷикӣ. рафтем. Якум мошини фурӯши мо аст Daewoo Nexia соли барориш 1994 дар кузофи седан, рангаш боша сафед, авиё мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегӯяд ду балони нав дора, краскаша нав кардагем фавран фурӯхта мешавад. Қарор дора мошин дар ноҳияи Данғар бародаро, нақша боша гуфтестай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 99000 рубл. Марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯши Opel Astra G соли барориш 1999 дар кузофи седан, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегӯяд соҳибаш лук дора, кондиционер кор мекунад, мултирул, 4 электропакет дора. Мошин 100% срочно сум дар кӯшаи фурӯхтаи ҳамша гуфта. Қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтесай 50000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 332000 рубл. Марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯши Opel Vectra B соли барориш 1997 дар кузофи седан, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин холӣ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гуфта моторш 1.6 простоя, балонош навай, мошин як даст каштага гуфта. Қарор дора мошин дар шаҳри Бохтар бародаро, нақша боша гуфтестай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166000 рубл. Дар ҳамин рақамҳо гуфтаи WhatsApp имо ҳастай. Марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Лайка фаромӯш накун бародар ва боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯши Opel Vectra A соли барориш 1995 дар кузофи седан, рангаш боша сабз, авиё мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегӯяд соҳибаш камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. Қарор дора мошин дар ноҳияи Абдурахмон Ҷомӣ бародаро, нақша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166000 рубл. Харидори ане боша савдо карда мешавад, фақат савдо дар пеши мошин. биён пеш мега бинен, чақчақ мекунем. марҳамат шахсони харидор занг занем ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши Mercedes-Benz E-Class соли барориш 1993 дар кузофи седан, рангаш боша сафед, авиё мотор боша DVC, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегӯяд соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро, нақша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166000 рубл. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва ногуфта намуна бародаро ки шахсое ки мошини фурӯшии замин, хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. равон кунед, мо дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба эълони шашум бародаро. Як хонаи фурӯшӣ дорем. Хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Гурхурда. Свет об ҳастай, мега 5 сотиқ замин дора, 4 дар хона бетонош рехтагай, 2 подвал дора, бо магазинам гуфтай дар барш дора. дар берун ина чихеле ки дар видео мебинем бародаро, аз тарафи берун магазин кадаги бидай бародар. ҳуҷҷатош мега ҳамаш 100% гирди хона маҳкамаи камбудӣ нестай. нақша боша гуфтесай бародаро 135000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 898000 рубл. харидор ане боша мега бо маслиҳат мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед бародарда маълумоти бештара аз худи соҳиби хона дарёфт кунед.
автомошини фурӯшии Daewoo Nexika соли барориш 1995 дар кузуфи седан, абиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, салон тоза, ягон ҷои даридагӣ варид надора мега, соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. Қарор дора мошин дар ноҳияи Истаравшан бародару нарша боша гуфтесай 15500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 103000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии Daewoo Leganzi соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абиё мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. то моҳи августа гуфтай мошин ҳуҷҷат дорад, учёт баровардагиай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародару нарша боша гуфтесай 16500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 109000 рубл. марҳамат касе ки Daewoo Leganzi дар кора, марҳамат занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшии Daewoo Lacetti соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. салон кожаи гуфтай гази эро 4 задага, кондитсионер гуфтай кор мекунад, задни камера дора. хулоса мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародару нарша боша гуфтесай 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 193000 рубл. харидор ане боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии Opel Astra G соли барориш 1998 дар кузуфи Universal, рангаш боша сабз, абиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин гуфтай ҳолаташ беҳтаринай срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародару нарша боша гуфтесай 37000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 246000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии ВАЗ 2107 соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 7 моҳи дига тонировка дора, 7 моҳи дига ҳуҷҷати солона дора, 3 баллони нав дора. коробкаш гуфтай 5 скорсай, мотор проблема надора, фақат гуфтай краскаш камтар кор дора. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб бародару нарша боша гуфтесай 8000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 53000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. аи нарх гуфтай арзон намешавад, беҳуда ғам натен. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии Nissan Maxima соли барориш 2003 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, абиё мотор боша 3, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно гуфтай фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ҳисор бародару нарша боша гуфтесай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 119000 рубл. харидор аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии Mercedes-Benz V201 соли барориш 1990 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абиё мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша дизел, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. 6 моҳ ҳуҷҷат дора. алиш ҳамеша гуфтай ягон мошин қатъӣ. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародару нарша боша гуфтесай 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 106000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса. раҳмат ки наворо бо диққату охира тамошо кардем. бародару дастгирии моро фаромӯш намекунед. мо дусерпас эълонҳои навбанои мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. хайр.